Видео. Имрӯз мо, мардои Хатлонзамин, бачаҳои Данғара, бачаҳои Кӯлоб, дар Конибодоме, барое ки мо имрӯз номуси кӯлобии мо, номуси хатлонзании мо ба мо як чизи дига ишон дод, ки мо хеста омада сарзамини Ғорубзамина муҳофизат кунем. Барои ҳамин ман хоҳони он ҳастам, ки барои ӯ номусе, ки шумо каден омаден, ин як худаш як таърих ай. Ҳамин дар таърихи ҳамин китоби тоҷик номҳои шуморо менависанд, менависанд, ки як вақто ҳам таърих шиду ай мардако хеста омаданд. Эй, ҳар ка дили ҷигар када омада наметонад. Барои омадан дили ҷигар дар курай. Бибинед, ки бачаҳо 30 километр зада омаданд, чанд техникашона гирифтанд. Бози зура доранд, ки техникаомона битед. Баъд гуфтам, техникаошона дар бутан, баъд гуфтан, ки дози бора назан. Нест, бози чикор мезанад? Ихай дар бутан, баъд гуфташон мезанад.